ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. мо шумоёни азизро ба намоиши навбатии телевизионии шифохонаи табиат хайрамақдам мегӯем ва имрӯз мо ба шумо оиди баъзе нозикиҳои қоидаҳои асосии хунучин, хушконидан, коркард ва нигоҳ доштани растаниҳои шифобахшро ба шумоён дар бораи ҳамин масъалаҳо ба шумо маълумот пешниҳод мекунем. хеле ки мо дар намоишҳои гузашта ба шумоён маълумот дода будем, тоҷикистони офтобрӯёии мо аз ҷиҳати захираи растаниҳои шифобахш хеле бой мебошад ва бояд гӯям ки ҳам миқдоран ва ҳам сифатан растаниҳои шифобахше ки дар ҳудуди тоҷикистони мо мероянд дар дигар минтақаҳо ягон аналоги худро надоранд ва аз ҳамин сабаб мо бояд аз ин боигарии табиат хело самаранок ва дуруст истифода барем. Чӣ хеле ки ман ба шумо маълумот дода будам, агарчанде ки тоҷикистони мо дорои хело имконияти калон растаниҳои шифобахш бошад ҳам, ин маънои онро надорад ки мо аз ин боигарии табиӣ бесамарона истифода барем. Яъне ҳар як кор қоидаву қонуни худро дорад ва аз ҷумла ҷамъоварии растаниҳои шифобахш истифодабарии онҳо низ як қоидаву қонунҳои муайяни худро дорад ва ҳангоми дуруст ба роҳ монда иҷро намудани ин қоидаҳо самаранокии истифодаи растаниҳои шифобахш боз ҳам баландтар мешавад. Бояд гӯям ки тоҷикистони мо имконияти хело калони захираҳои растаниҳои шифобахшро доро мебошад ва мо ҳар сол имконият дорем ки дар Тоҷикистон қариб 3800 тонна растаниҳои хушки шифобахшро ҷамъоварӣ кунем. Ман дар бораи кадом растаниҳоро бо кадом миқдор ҷамъоварӣ кардан мумкин аст дар намоишҳои гузашта ба шумо маълумот дода будам. оиди ҷамъоварии растаниҳои шифобахш бояд ҳамеро гӯем ки ҷамъоварии растаниҳои шифобахш ду марҳила дорад. Якум марҳила ин марҳилаи саноатӣ, яъне ин ҷамъоварӣ намудани растаниҳо аз тарафи корхонаҳои саноатии калон, аз тарафи фабрикаҳои махсус гардонидашуда мебошад. дар ин ҳол растаниҳо бо миқдори хело бисёр бо истифодаи олоту техникаҳои махсус гардонида шуда ба роҳ монда мешавад. Дигар самти ҷамъоварии растаниҳои шифобахш ин ҷамъоварии растаниҳои шифобахш аз тарафи шахсони алоҳида, аз тарафи гиёҳшиносони халқӣ, аз тарафи табибони халқӣ мебошад. Яъне ин аз тарафи шахсони алоҳида ба роҳ монда шуда онҳо бо миқдори кам дар ҷойҳои муайян ҳамин растаниҳои шифобахшро ҷамъоварӣ мекунанд. бояд гӯем ки растаниҳои шифобахш дар таркиби худашон дорои пайвастагиҳои фаъоли биологӣ мебошанд ва маҳз ҳамин ҷой доштани пайвастагиҳои фаъоли биологӣ ба мо имконият медиҳад ки онҳоро ҳамчун воситаи шифобахш истифода барем. чӣ хеле ки мо дар намоиши гузашта гуфта будем, олими машҳури юнон Клавдио Гален якумин шуда нишон дод ва исбот намуд ки дар таркиби растаниҳо, яъне тамоми растаниҳо дорои хосияти шифобахшӣ набуда, дар таркиби онҳо пайвастагиҳои муайяни фаъоли биологӣ мавҷуданд ки маҳз онҳо сабабгори таъсири шифобахшии онҳо мегардад. аз нуқтаи назари химия ба ин пайвастагиҳо алкалоидҳо, гликазидҳо, сапанинҳо, тундиҳо, пайвастагиҳои рӯйпӯшкунанда, флавоноидҳо, равғанҳо аз ҷумла равғанҳои чарбӣ ва равғанҳои эфирӣ, витаминҳо, микроэлементҳо ва ғайраҳо мебошад. алкалоидҳо ин хеле гурӯҳи калони пайвастагиҳои мушкили биологӣ буда, онҳо дар таркибашон элементи нитрогенро доро мебошанд ва аз нуқтаи назари химиёвӣ ва аз нуқтаи назари таъсири фармакологӣ онҳоро ба як гурӯҳи муайяни алоҳида ҷудо намудан бисёр душвор аст, чунки онҳо ҳам таркибанд ва ҳам таъсиран хело гуногун таркиб ва гуногун таъсир мебошад. алкалоидҳо бо миқдори зиёд таъсири заҳрнокӣ доранд, лекин бо миқдори кам хосияти шифобахшӣ доранд. бояд гӯем ки алкалоидҳо
дар номенклатураи дорувориҳое ки дар тибби муосири имрӯза истифода бурда мешаванд хеле мавқеи муҳимро ишғол мекунанд. маҳз кашф намудани алкалоидҳо аз таркиби растаниҳо ба монанди морфин, кадеин, папаверин, глаутсин ва ғайраҳо ба саноати дорусозӣ имконият дод ки аналогҳои химиявии онҳоро синтез намуда миқдори доруҳое ки дар тибби муосир истифода мебарад миқдори онҳоро васеъ кунем. гурӯҳи дигари пайвастагиҳои фаъоли биологӣ ин гликазидҳо мебошад. гликазидҳо таркибан пайвастагиҳои хеле ноустувор буда дар зери таъсири ферментҳо зуд ҳал мешаванд ва аз ҳамин сабаб растаниҳое ки дар таркибашон дорои гликазидҳо мебошанд бояд бо эҳтиёти махсус ҷамъоварӣ намуда дар вақти муайян тез хушконида шаванд, то ки обе ки дар таркиби растаниҳо мебошад ба гликазидҳо таъсир намуда таъсири ферментҳоро фаъол накунад ва таркиби гликазидҳо вайрон нашавад. аз таъсирноки гликазидҳои дилро махсус қайд намудан мумкин аст ки дар таркиби адонис, дар таркиби наперстянка, дар таркиби дигар растаниҳо мавҷуданд. онҳо хело пайвастагиҳои сахт таъсир буда дар миқдори дар вояи баланд ҳамчун заҳр ҳисобида мешаванд. дигар пайвастагиҳо ин сапанинҳо мебошад. сапанинҳо дар таркиби растаниҳо асосан дар таркиби алахрӯза, дар таркиби ширинбия мавҷуданд ва яке аз хусусиятҳои физикавии онҳо он мебошад ки ҳангоми дар об такон додани онҳо кафки бисёр ҳосил мешавад. дигар пайвастагиҳо ин тундиҳо мебошад. онҳо аз нуқтаи назари химиявӣ ба гликазидҳо наздик мебошанд ва хеле таъсири ба узвҳои ҳозима таъсири хело калон доранд. яъне онҳо тарашӯҳи луоби меъдаро баланд мекунанд, тарашӯҳи ферментҳои ҳалкунандаи ғадуди зери меъдаро баланд мекунанд, ҳисси иштиҳоро баланд мекунанд ва ҳамчун дорувориҳо барои муолиҷаи баъзе бемориҳои узвҳои ҳозима хело васеъ истифода бурда мешаванд. дигар гурӯҳи пайвастагиҳои фаъоли биологӣ ин пайвастагиҳои рӯйпӯшкунанда мебошанд. пайвастагиҳои рӯйпӯшкунанда бо забони русӣ онҳоро дубильни вещества мегӯянд. яъне онҳо асосан аз танидҳо иборат буда яке аз намояндаи онҳо танин мебошад. дар давраҳои қадим ба ғайр аз тиббиёт аз решаи дуб аз дамоба ва ҷӯшонидаи решаи дуб барои коркарди пӯст васеъ истифода мебурданд ва ҳангоми чунин коркард таркиби пӯст мустаҳкам гардида ӯ аз таъсири об ҳимоя мешуд ва аз ҳамин сабаб коркарди пӯстро бо забони русӣ дубление мегӯянд. маҳз аз ҳамин сабаб ин пайвастагиҳоро бо забони русӣ дубильни вещества меноманд. дигар пайвастагиҳои фаъоли биологие ки дар таркиби растаниҳо ҳастанд ин равғанҳо мебошанд. равғанҳо аз нуқтаи назари химиявӣ ва физикавӣ ба равғанҳои чарбӣ ва равғанҳои эфирӣ тақсим мешаванд. равғанҳои чарбӣ дар таркиби канакунҷӣ, дар таркиби чормағз, дар таркиби арахис, чормағзи заминӣ ва ғайраҳо хело бой мебошанд. дар таркиби офтобпараст хело равғани чарбӣ бисёр аст ва онҳо пеш аз ҳама ҳамчун воситаи ғизоӣ истифода бурда мешавад. лекин онҳо боз таъсири хуби доруворӣ доранд ва аз ҳамин сабаб равғанҳои чарбӣ ҳамчун ҳалкунандаи баъзе дорувориҳо истифода бурда мешавад. ба ғайр аз ин равғанҳои чарбиро барои тайёр намудани малҳамҳо истифода мебаранд. бартарии истифода бурдани равғанҳои чарбӣ ҳамчун асос барои малҳамҳо он аст ки агар мо малҳамро дар асоси вазелин истифода барем пас ҷабеда шудани он на он қадар баланд мебошад ва агар малҳам дар асоси равғани чарбӣ тайёр карда шуда бошад пас аз худшавии он ва ҷабеда шудани он аз тарафи пӯст ва таъсири фармакологии он хело баланд ва самаранок мешавад. хеле ки гуфтем дигар гурӯҳи равғанҳо ин равғанҳои эфирӣ мебошанд. равғанҳои эфирӣ ва чарбӣ аз нуқтаи назари берунӣ ба ҳамдигар хело монанд мебошанд. ҳамаашон моддаҳои равғанин мебошанд. лекин равғанҳои эфирӣ аввал ин ки онҳо аз
терпинои то иборат мебошанд ва дуюм ин ки онҳо хело пайвастагиҳои зудбухоршаванда буда аз нуқтаи назари фармакологӣ онҳо таъсири безараркунанда антисептикиро доро мебошанд. дигар гурӯҳи пайвастагиҳои фаъоли биологӣ ин витаминҳо мебошад ва ман бояд гӯям ки дар бораи ҳама ин пайвастагиҳо дар намоишҳои оянда мо намоишҳои махсус ташкил намуда ба шумоён пешкаш мекунем. ва акнун дар бораи нозукиҳо ва қоидаҳои ҷамъоварии растаниҳо. чӣ хеле ки мо дар боло қайд намудем, дар таркиби растаниҳо пайвастагиҳои фаъоли биологӣ мавҷуданд ва онҳо вобаста ба фасли сол, вобаста ба минтақа, вобаста ба намнокӣ дар қисмҳои гуногуни растаниҳо ҷойгир мешаванд. аз ҳамин сабаб ҳамчун ба сифати доруворӣ қисмҳои зерини растаниҳо истифода бурда мешавад. агар мо аз қисми зеризаминии онҳо сар кунем, пас ба сифати доруворӣ реша, бехмева, каудекси растаниҳо, пӯстлоқи растаниҳо, танаи растаниҳо, алафи онҳо, гулҳо, мева ва тухм ва мухчаи растаниҳо ба сифати доруворӣ ҷамъоварӣ карда мешавад ва истифода бурда мешавад. мухчаҳо дар дарахтони берёза, дар дарахти тус, дарахти сафедор ва санавбар мавҷуд мебошанд ва бояд гӯем ки аз нуқтаи назари фаъолнокии фармакологӣ онҳо хело сахттаъсир буда давраи ғунучини онҳо пеш аз кушодашавии онҳо аввали баҳор ба ҷо оварда мешавад. беҳтар мешавад агар мо онҳоро аз навда ва шохҳое ки бурида мешаванд ба даст оварем ва онҳоро ба таври дастӣ тез ҷамъоварӣ мекунанд. нозукии ҷамъоварии мухчаҳо аз он иборат аст ки онҳо бояд ки дар ҳавои хушк тез хушконида шаванд, чунки агар мо процесси хушконидани онҳоро тӯл диҳем ва аз ҳисоби намие ки онҳо дар таркиби худ дорад, ин намӣ имконият медиҳад ки ин мухчаҳо кушода шуда гул кунад ва дар натиҷа таъсири дорувории онҳо нисбатан кам мешавад. дигар қисми растаниҳо ки барои доруворӣ ҷамъоварӣ карда мешавад, ин пӯсти растаниҳо мебошад. асосан пӯсти калина, пӯсти дуб, пӯсти сиёҳбодомро ҷамъоварӣ мекунанд. пӯстҳоро одатан баҳорон дар он вақте ки ҷунбиши об дар бадани растаниҳо ба миён меояд ҷамъоварӣ мекунанд. барои ин дар набдаҳое ки аз дарахтон бурида мешаванд, аввал буришҳои радиалӣ ба ҷо оварда мешавад ва ин буришҳои радиалиро ки дар масофаи 20-30-40 сантиметр ба ҷо оварда мешавад, онҳоро як ё ду буриши қаддӣ ҷамъоварӣ карда баъд бо воситаи корд оҳиста оҳиста пӯсти растаниҳоро ки аз сабаби гардиши об ҷудошавии онҳо хеле осон мебошад, мо ин пӯсти растаниро ба таври нова ё ба таври трубчате мегӯянд берун мекунем. пӯстҳо аз сабаби он ки нисбатан сахт мебошад, дар фосилаи бисёртари вақт хушконида мешаванд, дар ҷойҳои шамолгузар ва дар ҷойҳое ки аз таъсири офтоб эмин мебошад хушконида мешаванд. дигар қисми растаниҳо ки дорои хосияти шифобахшӣ мебошанд, ин баргҳо мебошад. баргҳои растаниҳо одатан дар давраи гулкунии растаниҳо ба ҷо оварда мешавад. бояд гӯем ки баргҳо асосан баргҳои поёнӣ, баргҳои назди решавӣ ва баргҳои мобайнии растаниҳо ҷамъ оварда мешавад. як гурӯҳи муайяни растаниҳо ҳастанд ки барги онҳоро бо танаашон ҷамъоварӣ мекунанд. ба ин мисол шуда метавонад алафи газна. аз сабаби он ки алафи газна як хосияти бади таъсиррасонӣ ба пӯстро дорад, яъне пӯстро месӯзонад, аз ҳамин сабаб барои ба даст овардани барги газна мо аввал танаи онро бо воситаи достҳо медаравем ва пас аз пажмурда гаштани баргҳо ва гум гаштани хосияти сӯзонидани онҳо, баъд баргҳои онҳоро мо ҷамъоварӣ мекунем. мо метавонем баргҳои газнаро пас аз хушконидани танаи бутун бо роҳи такондиҳӣ низ ба даст биёрем. дигар қисми растаниҳо ки мо онҳоро ҷамъоварӣ мекунем, ин танаи растаниҳо ҳисоб мешавад. дар мафҳуми тана дар фармакогнозия ин омехтаи тана, баргҳои мобайнӣ ва болоӣ, гулҳо, гулчамбарҳо ва як қисми меваҳо дар
кул ҳисобида мешавад. ин яке аз қисмҳои хело васеъ истифодабурдашавандаи растаниҳо буда онҳоро дар давраи гулкунии растаниҳо ҷамъоварӣ карда мешавад. ва мо бояд гӯем ки баъзе растаниҳо ҳастанд ки растаниҳои яксола ва системаи решавии хело суст доранд ва ё баъзе растаниҳо ҳастанд ки онҳо хеле системаи решавии пурқувват доранд ва дар ин ҳолатҳо агар танаи растаниҳо дорои хосияти доруворӣ бошад, пас мо метавонем тамоми растаниро аз замин решакан кунем ва тоза кунем. қисми дигари растаниҳо ки дорои хосияти шифобахшӣ мебошад, ин реша ва бехмеваи растаниҳо мебошад. Реша, бехмева ва пиёзақи растаниҳо. ин қисмҳо қисмҳои зеризаминии растанӣ буда асосан аввали баҳорон ва ё тирамоҳи дер, дар он вақте ки қисми болоии растаниҳо нав пайдо мешаванд ва ё аллакай пажмурда мешаванд ва шинохтани онҳо имконпазир аст, ба ҷо оварда мешавад. қисмҳои зеризаминии растаниҳоро асосан бо воситаи кофта гирифтани онҳо бо воситаи бел ба ҷо оварда мешавад ва баъд аз замин озод намудани реша ва бехмеваҳо мо онҳоро бояд аз қисмҳои хокӣ ва иловаҳои маъданӣ бо роҳи такондиҳӣ озод кунем. қисми болоии онҳоро бурида партофта онҳоро бо оби хунук тоза шустан лозим аст. ба ин растаниҳо дохил мешаванд решаи мушхор, решаи қоқу, решаи ноки заминӣ, решаи андуз, решаи гули хайрӣ ва ғайраҳо. бояд гӯям ки бисёр қисмҳои зеризаминии растаниҳо ҳангоми тару тоза буданашон коркарди механикии онҳо нисбатан осон мебошад ва хело хуб мешуд агар баъд аз ба даст овардани қисмҳои зеризаминии растаниҳо, баъд аз тоза намудани онҳо аз иловаҳои органикӣ ва минералӣ, мо онҳоро бо роҳи механикӣ майда кунем. дар ин ҳолат мо пеш аз ҳама хушконидани онҳоро метезонем ва аз дигар тараф дар оянда баъд аз хушконидан майда намудани онҳо нисбатан осон мегардад. пиёзакҳо ки дар баъзе ҳолатҳо хело хосиятҳои калони фармакологӣ доранд, онҳо низ ё аввали баҳор ё тирамоҳ ҷамъоварӣ карда мешавад. қисми дигари растаниҳо ки онҳоро хело васеъ истифода мебаранд, ин гули растаниҳо мебошад. гули растаниҳоро ҳангоми давраи хело фаъоли гулкунӣ, дар он ҳолат ки гулбаргҳо ҳолати уфуқиро мегиранд, ҳолати горизонталиро мегиранд, ба ҷо оварда мешавад. гулҳо низ асосан бо роҳи дастчинӣ ҷамъ оварда мешавад ва баъзе растаниҳое ки гулҳои онҳо хеле майда ва бисёр мебошанд, ба монанди бобуна, онҳоро мо метавонем қисми болоии куллавии онҳоро бо воситаи дост ва кортҳо бурида ҷамъоварӣ кунем. дигар қисми растанӣ ки дорои хосияти шифобахшӣ мебошад, ин мева ва тухмиҳо мебошад. меваҳо ки асосан дорои шаҳбати тару тоза мебошанд, онҳоро ҳангоми нағз пухта расидани онҳо ғунӯшин намудан айни мақом мебошад. бояд гӯям ки баъзе растаниҳое ки ҳамчун ҳам хӯрока ҳамчун доруворӣ истифода бурда мешаванд, ба монанди зардолу, шафтолу, ва ҳангоми пухта расидани қисми зиёди онҳо бо роҳи такондиҳӣ ба ҷо оварда мешавад. яъне мо имконияти ҳамаи меваҳои онро пазонида баъд ба даст овардани онҳоро надорем. аз ҳамин сабаб онҳоро ҳангоми пухта расидани 70-80% меваҳо ба ҷо меоранд. дигар меваҳо ки онҳо донагӣ мебошанд, бо роҳи дастчинӣ ҳангоми нағз пухта расиданашон ғунӯшин карда мешавад. тухми растаниҳо хеле қисми муҳими растаниҳо буда онҳо дорои хеле хосиятҳои хуби шифобахшӣ доранд. бояд гӯям ки тухми асосан тухми чатургулҳоро тирамоҳ ҷамъоварӣ мекунанд. онҳо дорои равғанҳои чарбӣ ва эфирӣ мебошанд ва аз ҳамин сабаб онҳоро вақти хеле мусоиди ҷамъоварии тухмҳо ин аз соатҳои 7-8 пагоҳӣ то соатҳои 10 ва бегоҳӣ аз соатҳои 4 то соатҳои 6 мебошад. яъне дар ин давра ҳаво гарм нест ва эҳтимолияти бухор шудани равғанҳои эфирӣ ки хеле зуд бухоршаванда мебошанд пешгирӣ карда мешавад. тамошобинони иззатманд,
این اون معلومات هایی بود که ما در نمایش نوبتی شفاخانه طبیعت به شما میخواستیم پیشنهاد کنیم و ما امیدوار آنیم که ما به شما درباره بعضی نازکی های جمع‌آوری رستنی های شفابخش و قسم های آنها معلومات لازمی به شما پیشنهاد نمودیم و از شما بسیار میخواستیم که شما نمایش های آینده ما را پیگیری نمایید و در نمایش های آینده ما درباره دیگر نازکی های گیاه درمانی کوشش می‌نماییم که به شمایان معلومات‌های مفید و لازمی را پیشنهاد نماییم. به همه شمایان خانه آبادی، تن صحت و خاطر جمع را تمنا نموده امیدوار آنیم که شما در آینده نیز نمایش‌های شفاخانه طبیعت را تماشا می‌کنید. سلامت باشید.